Баъзе бародарон суол карданд, ки оё истифодаи сӯзандору дар рӯзҳои Рамазон рӯзаро мешиканад ё на. Дар ин масъала домло Маҳмудҷони Тураҷонзода, ки аз олимони машҳуру маъруфи Тоҷикистон аст, як рисолае бо номи «Ҳукми ампул назди ҷумҳур» таълиф намудаанд, ки дар он далелҳои ҷумҳури уламои муосири мазҳаби ҳанафӣ ва дигар уламои аҳли суннатро ҷамъоварӣ намудааст. Тавсияи ман барои касоне, ки дар ин масъала таҳқиқи бештаре мехоҳанд, ин аст, ки ин рисоларо хуб мутолиа намоянд ва аз он баҳраманд шаванд. Рисолаи илмӣ ва таҳқиқӣ ва хеле ҷолиб аст. Дар ин ҷо аз ин рисола ба таври хулоса ва мухтасар ҳукми сӯзандоруро барои рӯзадорон баён хоҳем кард. Аз он ҷиҳате ки сӯзандору дар замони паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ва саҳоба ва ё имомони чаҳормазҳаб вуҷуд надошт, ҳукми онро барои рӯзадорон аз Қуръону ҳадис ва ё аз осори саҳоба разияллоҳу анҳум дарёфт кардан муҳол аст. Аз Қуръону ҳадис ва осори саҳоба он усул ва қавоиде, ки фуқаҳо ва муҷтаҳидини аҳли суннат гузоштаанд, уламои муосир тибқи он усул ҳукми тазриқи ампул ва ё ба истилоҳ сӯзандоруро муайян кардаанд. Аз он ҷиҳате ки масъалаи сӯзандору масъалаи иҷтиҳодӣ ки ҳаст, уламои муосир дар ҳукми сӯзандору ихтилофи назар доранд. Ин масъаларо бо тафсил баён кардан вақти хеле зиёдеро талаб мекунад. Иншоаллоҳ, мухтасаран ҳукми онро тибқи фатвоҳои уламои мазҳаби ҳанафӣ баён хоҳем кард. Дар масъалаи сӯзандору пеш аз ҳама бояд инро бидонем, ки тазриқи ампул, яъне гузарондани дору ба воситаи сӯзандору, ба се навъ сурат мегирад. Якум, сӯзандоруе, ки дар зери пӯст зада мешавад. Дуввум, сӯзандоруе, ки дар гӯшт зада мешавад. Саввум, сӯзандоруе, ки дар раг зада мешавад. Аз инҳо навъи якум ва дуввум, яъне сӯзандоруе, ки дар зери пӯст ва дар гӯшт зада мешавад, ба қавли ҷумҳури фуқаҳои муосир, чӣ аз ҳанафиҳо ва чӣ аз ғайри ҳанафиҳо, яъне уламои саудӣ ва ғайра, рӯза фосид намешавад. Аммо навъи саввум, яъне сӯзандоруе, ки дар раг зада мешавад, фуқаҳои муосир дар он ихтилофи назар доранд. Баъзе аз уламои саудӣ ба ин назаранд, ки сӯзандоруе, ки дар раг зада мешавад, рӯзаро мешиканад, яъне муфсиди рӯза аст. Аммо ҷумҳури уламои муосири мазҳаби ҳанафӣ ба ин назаранд, ки дар ҳеҷ яке аз ин анвои сӯзандоруҳо, чӣ дар зери пӯст бошад ва ё дар раг ва чӣ тақвиятбахш бошад, мисли глюкоз, рӯзаро фосид намекунад. Албатта, инро ҳам тавсия мекунанд, ки безарурат аз сӯзандоруҳое, ки инсонро аз хӯрдану нӯшидан бениёз мекунад, парҳез кунанд. Агар онро ба баъди ғуруби офтоб ба таъхир гузоранд, беҳтар аст, вале фосидкунандаи рӯза нест. Албатта, аз уламои ҳанафӣ ҳастанд олимоне, ки навъи саввумро фосидкунандаи рӯза медонанд, яъне сӯзандоруе, ки дар раг зада мешавад. Аммо масъалаи сӯзандору, ки иҷтиҳодӣ ҳаст, набояд дар он якравӣ ва ташаддуд кард ва набояд якдигарро таъну маломат кард. Ҳар касе ба кадом олиме ки пайравӣ ва эътимод дорад, метавонад ба қавли ӯ амал намояд. Хулоса, тибқи фатвои ҷумҳури уламои мазҳаби ҳанафӣ, дар ҳеҷ яке аз навъҳои сӯзандоруҳо, хоҳ дар раг бошад ё дар зери пӯст ё дар гӯшт ё ғизобахш бошад, мисли глюкоз, ки инсонро аз хӯрдану нӯшидан бениёз мекунад, ба ҳар сурат рӯза фосид намешавад. Таҳқиқи муфассал ва зикри далелҳои мазҳаби ҷумҳури уламои мазҳаби ҳанафиро касоне, ки аҳли илм ҳастанд, метавонанд аз рисолаи «Калиматулқавм фи инҷикшини фи савм» дарёфт намоянд. Рисолаи мазкур таълифи ҳазрати Мавлоно муфтӣ Муҳаммад Шафии Усмонӣ раҳимаҳуллоҳ, соҳиби тафсири Маорифулқуръон ва садри мударрисин ва муфтии Дорулулуми Девбанди Ҳиндустон мебошад, ки дар усули фатво аз маҳорати фавқулоддае бархурдор буданд. Рисолаи мазкур бо тасҳиҳи Ҳакимулуммат ҳазрати Мавлоно Ашрафалӣ Таҳонавӣ раҳимаҳуллоҳ, ки аз уламои машҳури мазҳаби ҳанафӣ ҳастанд, ба табъу нашр расидааст. Маъхаз ва мароҷеъ. Фатовои Дорулулуми Девбанд бо номи Имдодулмуфтин, ҷилди 3, саҳифаи 68, Имдодулфатово, ҷилди 2, саҳифаи 144, Аҳсанулфатово, ҷилди 4, саҳифаи 422, Фатовои Маҳмудия, Фатовои Раҳимия, ҷилди 2, саҳифаи 38, Кифоятулмуфтӣ, ҷилди 4, саҳифаи 239, Фатовои Манбаъулулум, ҷилди 6, саҳифаи 176, Фатовои Шомӣ Раддулмуҳтор, ҷилди 2, саҳифаи 107. Дар ҳамаи ин китобҳои фатво, ки дар мазҳаби ҳанафӣ мӯътабар ва машҳур ҳастанд, ба сароҳат омадааст, ки дар ҳеҷ яке аз анвои сӯзандоруҳо рӯза фосид намешавад, ба ҷуз фатвои Шомӣ, ки дар он ба сароҳат наомадааст, чунки аз кутуби фатвои муосир нест, вале аз баъзе масоиле, ки дар боби шиканандаҳои рӯза баён шудааст, матлаби мазкур маълум мешавад. Валлоҳу аъламу биссавоб.